Ассалому алейкум бародарои ҷон ва обуначиҳои канали Топ Мошино, канали Главни мо шумо ҳама каса созоин хубен. Умедворум зинда ва сарбаланден. Шерои нар мисли албатта мо дар хизмат шумо қарор дорем мошинбозори шаҳри Душанбеда. Шерои нар дастгириётон гарен нибас шидеса гарен дастгириёт шидеса дай тимоле дай Рамазон бародаро. Бадроен дастгириёра ай гуфти гапам лайкора ай ҳазор боло мекунем. Кадоме да чӣ намуди мошин маъқулай обязательно дар комментария бинависа худохоҳ бузург ёнда омада ба навор мегирем. Баъд бародаро ҷон баъзе вақт мошини срочни шидеса успех накардесаем. Бидоен дар Instagram канали Топ Мошино ва TikTok канали Топ Мошино бидоен подписатсия кунед. Кадоме ки мақсад YouTube ред истифода мебарем, Instagram постоянно истифода мебарем. Бидоен подписатсия кунед, хабардор шавед нархнови мошин. Кадоме мошинои фурӯшӣ нархҳои дастрас дора, рақамҳои мо зери наворда биёрен реклама мекунем бародарои ҷон. Нархи дастрас қад бошам мепартем худохоҳ дар мобайни як рӯз яки ягон ду се соата вобастаи нархи навои мошину састани мошин та тестар савдо мешавад. Гапа зиёд намекунем бародаро ба диққат ташаккур зиндав сарбаланд бошед ки ҷойда бошед ҳамеша обод бошед рафтем мошинбозора тамошо. Марамат бародарои ҷон боз як Toyota Camry DSK оригинал бародарои ҷон соли 2007 сола 7 моҳ танировка ҳуҷҷат утилизатсия дора. Хулас мошинча нархи дастасе кадом успед кина ош шава. Лайкора бизанед, подписатсия кунед, дастгирора фаромӯш накунед. Мошин соли 2007 мошина полни рестайлинг 2011 кардагене ки натури SK оригинал ай бародаро. Балонои ана диска балонои Camry сеи задаге бародаро. Се SK 4 балонш ягла яхела қаду қомат абине чихе мошин хушру. Марамат ҳолати қафош. Марамат ҳолати тараф кадом успед кина оши ҷону шава бардаро нархи дастаси 72000 мумкин қапш бизана. Дар қафо электропакет танировка 50% қад бардаро потолок тоза люк дора бо 4 дар электро блокировка дар регировка бакой ду тарафа мутиру коробкаш боша автомат кондиционер системаи музика JBL бардаро скаменко лифтай бардаро ана нархи дастаси 72000 сомон мега ака боз муомила мешава рақамо зер навода ҳатман занг аз канали мо муроҷиат кунед биё капо чавар дор ака хулас бардарои ма 72000 нархи дастаси бо аз канали мо ҳатман муроҷиат кунед нархи дастас қад бо гирифтани авио мотор 2.4 марамат ҳолати чашкои пеш марамат ҳолати фартук мотор коробкаш соза ака масла намехира мотор коробка хадоиш ака мега 100% ҷавоб мегем пушака капоча 72000 сомон боз муомила мешава ҳатман аз канали мо занг занед дар тамос меёед рақамота бугу ака 902 346 марамат рақамо зер навода ҳатман занг занед аз канали мо муроҷиат кунед. Марамат бардаро ҷон боз як Opel седанчаи навбатии варианти буҷетни бардаро ҳастанд студентҳои сиданхар бардаро солона ҳуҷҷат дора утилизатсия дора бардаро солаш боша 1994 сол нархи дастас ба дилпири устодтон қати омада бинем бардаро марамат ин меҳнатҳо дар моҳи шарифи Рамазон бардаро чиста барои шумои нархҳои дастас бардаро мошин ана каму беш ана краска талаб нест як дари ҳамин тарафш бардарои ҷон фарқ кардеста краска кардагаан чихеле ки фарқ кардестан як ҳолати багажша мебинем хеле бози дар 20-25 марамат ҳолати қафош марамат ҳолати тараф боз дар 20-25 сомон ам бардарои ҷон Некси мехарен, Некси, ай Некси дами знаки Opel ба қадр нест. Марамат апшикои қафо, комплектация салони ранги 99 дай бардаром, техпас значи 94. Марамат апшикои пеш. Коробкаш боша механик. Раис бё капо чаварду. Абиё мотор тимболи як гишаши модулия бардаро трамблёр нест марамат чашкош варид нест марамат ҳолати фартуки пеш хулас нарх боша бардаро ҷон 25000 сомон боз муомила мешава рақамо там мегӯй ака 900 22 74 марама рақамо зер навода ҳатман занг аз канали мо муроҷиат кунед. Марамат бардаро ҷон боз як ду таи дига аз тарикчаи навбатӣ бениҳоят ба чо хоҳиш кардан соли 2004 сафед чай ана 2001 ана металлик чай бардаро ҳардуш газакиян солона ҳардуш ҳуҷҷат утилизатсия доран хай састани иш камтара гуфти гапо боли мене састани иш гуфти гапо ба қаги бадай бардаро меҳнат кардагия хулас састани иш ҳаиш ба кулли фарқ мекунанд сафеди худум дагарени бад махқул шид хай як варианти буҷетния як чӣ боша бародаро нархошона охир намегум як абзорчашон мекунем бардаро марамат ҳолати тараф марамат як ҳолати салоношона мебинем бардаро 14 нафаран серияда мешаванд бардаро
марҳамат ҳолати пешошон баъд ё бардоро ҷон корейский вариант мешаванд ака рамошон кафидагӣ нестайра аниқ кафидагӣ нестай рамошон кафидагӣ набудай бардоро марҳамат ҳолати тараф оз иша як бо тамошо мекунем бо иша биёви кака дарои қаҳанаҳда дар пеш электропакет мешаванд бардоро коробка хай механик мешаванд ё дига чӣ мешаванд бо пансионер дуран ҳам меёранд бардоро биё капо чаваду рака марҳамат як ҳолати мотор шамидем бардоро ҳолати мотор чашақ абиё мотор 3.6 цилиндра бардоро марҳамат ҳолати пеш стойко пеш мешид задагӣ чапашидагӣ нест ака мошина нарс боша иш бародаро ҷон 45000 ака 45000 сомон боз муомила мешавад марҳамат бо ҳолати иша тамошо мекунем бардоро иш саф сафеди қоматбаланд дискачҳои турбо хатияй бардоро марҳамат ҳолати салон шабинен хай тайёри хушруб дай бардоро нигоҳ кунед чихолои хушруб кашдаги потолок шам тоза мошин иш да ака камтар меҳрдудаги мақсад хушруб тайёр кадай хушруб гардундай мошина ози ҳами старексом гарне нибат қимат шидаган слишком барои ки тозашам дига ёфтанашам қиин шидистай марҳамат як ҳолати салон шамидем мешавад ду дари пеш электро коробкаш хеле механик мешавад майтофони оригинали қатӣ биё капотишам вардор и губкават кардагаи эне полни губкават кардаги дай бардор дар шамиши маълум мешавад аз тарексайкино бошан хичон мефаҳмад моториш тоза шутаги тоза бардоро бо заводской редуктори хичон най бардоро ҷон бисёршам ё проблема мекунад редукторои хичон нест бардоро хулас редуктори заводской хича кашам ва фикрам хуби бада якам нархи иш чанд сум акамонем 75 70 та биё хай арзонтар монем 70 слишком қимат нест ака хай биё 69000 меонем бо савдо шавака иш боша бардора ҷон 69000 сомон конкретна муомилаша биёнами шумо ай канали мо муроҷиат кунед хеле худа канал дастас қади гирифта метиятон рақамотон абген ака 98 95 51 марҳамат рақамо зер 90 ман занзан аз канали мо муроҷиат кунед марҳамат бардоро ҷон боз як хундай авантаи навбатӣ комплектатсияи X бардоро хулас дискачҳои 16 хати бисёртон бардоро медонед ки размерҳои диска 16 ба кулли нархҳои дигарош ба кулли фарқият мекунад мошин 4 балон ягала яхелай бардоро 90% ана дискоша десен кам расондагиан ба фикрам битонода бардирода расондагиан хулас кам мошин сиёҳай бардоро номерош падарка 10:00 ака мега номеро падарка нархи дастас мепартем омада устодтон қади ба дилкипри қабул кунед марҳамат як гида чарх мезанем ду дискаи параш краска мешавад тамоми парош соз буда бардоро сполечҳои қафоша бинем бо бардоро биё багаж акшо ака марҳамат як ҳолати багаж шамидем бисёри авантои хитон медонем ҳами аксариятои яваҷабаи ҳами багажҳо бисёри задагӣ меёянд бардоро боз як мебинем гуфти гапҳо шумоам сарсон нашен дар рамазон боз як ким киҷо ба ким киҷо омадааншам бугу марҳамат атсекои қафош пломбои ҳама қафош радной бидайне ки бардоро мошин бензини холӣ янам қа хубӣ дошта бардоро то запаска чизои радноиш ҳама чиз ҷош дай марҳамат ҳолати тараф мошин краска талаб нест ҳам ду дискаш як краска айсар ранг кунед ҳам хуб расход шавад 250 сомон ба фикр намешавад марҳамат комплектатсия X гуфтем дар қафо кожни салон электропакет салон кожни салон бардоро марҳамат ҳолати салон потолокш тоза люк 4 электро блокировка дар регировка бакҳои баъд нигоҳ кунем комплектатсия X бардоро педалошонам ба кулли фарқият мекунад дига хел мешаванд ёра кадагӣ нестан ё заводскоянд ду тарафам мултирул коробкаш боша автомат Black Edition кадагиан мошина бардоро X хили шамхалӣ мешавад баш ранг шток приборошон солҳои 2010 мешавад як ҳолати мотор мебинем бе капо чаварду рака марҳамат ҳолати мотор майдаи хушрӯ дошта бардоро марҳамат ҳолати фартуки пеш моторш тоза ҷада як пластмаса ки хеле донсӣ меёянд болоса донсӣ наёсондаги майдакам пластмасш нест пластмас ку хонадай ам пластмас шаба намондем ба хушрӯак мешид нарх боша бардоро ҷон 79000 сомон боз муомила мешавад рақамо табугака
94 11 11 65 65 марама рақамо зер 90 ман занг аз канали мо муроҷиат кунед. Мат бардаро ҷон боз як ана каролачаи навбатӣ бардаро як таша абзорча мекунем асалниша занг занем пирсем бардаро 2009 сол солона ҳуҷҷат утилизатсия кардагӣ мошин мор дашт сурои нав кардагӣ марамат як гирди чарх мезанем бардаро тана шиша краска талаб нест балонош ягон 70% марамат ҳолати қафош бампери қафош кнопка часпондагӣ хело мекунем ки дашти партроника марамат мошин тоза буда бардаро дари қафо мебел салон салон лата салон бардаро зард салон бардаро марамат 4 дар электроблокировка дар баъзеш мултирулдор баша баъзеш не мошин дубайя бардаро коробкаш боша автомат климат контрол дошта боша не бардаро ки без климат контрол як ози ҳолати моторша мебинем биё капоча кишо ака марамат як ҳолати моторша мебинем бардаро акамон як карола ду карола се карола дора занг занем муроҷиат кунем худо хоҳад нархи дастас омода сеташ яд вибр мекунем мерем иш дастрочни ане ки бардаро ана мотор 1.6 ка мотор 1.6 марамат ҳолати фартукупеш пешош тоза бардаро ланҷироно ҳама чизош доида задагӣ надорам гарант чиқат ба дилпурӣ омада бинан нарх боша бардаро ҷон чанд сум партоем акаҷон 73000 сомон боз муомила меша рақамота мегӯй ака 93 581 61 59 марамат рақамо зер 90 ман занг аз канали мо муроҷиат кунед